салом алейкум дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. Румтур айми кухни сар мешава. ваъда додам ки румтур то мекунам. Инам хай якта холодильник дора, холодильник калон, баъд стиральник дора. Хай на газви плитай, хай полни комфоркай плитаяй. баъд иҷада дора умивальник, хай ҳамаи чи дора кухни дидестен. Иҷада ма кадистам ош дек харидем. урӯз нишонтон додам, гуфтам бозор рафтиста будам, нишон небуд, бозор рафтиста будам, гуфтам вай мехарем дег, ҳамхайна кавлес харидем, дег гирифтам, ош кадистам тамошобинон. инам хали деги вай расиски буда, ба гирифтем якта тифал гирифтем ҳамон рӯз. хай неми тахтачав корчава инами сковородкара гирифтем. сковородкаш хай беҳад наст. аҷо ҳам чи гирифтем, утю гирифтем, баъд сковородкара гуфт арзонтарак метием, гуфт 130 сомони Тоҷикистон мешава сковородкаш. беҳад сковородкои намо вай намечаспона ҳама тарафа. сковородкое ки качествени нағзе вазбинай фирмаи Поларисай. ҳамха корча намхали ира барои чи гирифтем, сковородка гирифтем ки нахроше меша. барои дадушанбе дорум ба дига чи кадагим ба қошуқ ба чанч. ва тамошобинони азиз бо иҷа ҳами сковородкада олягон косаву ҳичи надорем. ҳам қачиз пасудози гирифтагем бринҷа барои ошкунида лайфхак штеге дадри сковородка кадистам таркниша оли чӣ кор кунам сковородка дар кор штестай. оли ха пасудаи бисёр харидагӣ нестем. иҷа салат барои ошайна тайёр кардам, да иҷа мондам. ҳозир бринҷа меандозам. ҳам кам ака ҷамъ меша пасудаи ака ҳамқа пасуда бисёр доштему оварда натонистам шуам бор вазбин меша. иҷора бинен ҳама рангош рафтагия пешай мо касе будагия хали антижир задагия ки рангош ҳама рафтагия. баъд краскаш кадагиян ягон ранг надора. ҳамира касе дошта бошам хали духовка бекояй касе дошта боша гап зана ки духовкаша ҳами номерш кадомай чандай айкиҷояй ман намедонам. оли газшам рости гапшо тоза накардам барое ки ҳамха уборка кадистам, ха шкафоша ҳамара шакилам тоза кардам. газша оли якта гуфтам антижир гирам, ба антижир қаба комет шакидам, ба дилам нестай комет хушту тоза намекуна. ҳай барои микробош ҳами кухни гарнитура ҳамаша ба антижир ба вай комет шакидам, хай тоза кардам. инам хел уҷада коридор сар мешава. инами ова рафтем гирифтем ови ки ами чи ай падезда ва специально филтр кадагиай тайёрай полхати об мехарем. як бор харидем дига ам хел вай холӣ меша мерем ай ҳамҷа арзонтар мегирем. як бор барои баклашкаш гирифтем. иҷада хай стол шай. инам хел тамошобинони азиз ҳозир инаи коридора нишон метиҳам. баъд инаи ҷоруба харидем қати мусоргиракаш. хай иҷада ванна туалетчай, хай обичнияму ванна туалетай. иҷа прихожка дабо ҳастай, анами хел шифонер ҳастай, прихожни шифонер. баъд стол дора иҷада. хай обуфора инамхе да ҳамуҷа мондам барое ки ҷои обуфмонак надора. нимшайн хели прихожкара тагшда вай ҳастай, шкафча ҳамуҷа мондагиам. иҷа гудако берун рафтистиян. зайнаб рафт дугона ёфт. зайнаб рафт пеш дугонаош бозикунӣ. баъд ина швабрара гирифтам тамошобинони азиз. беҳад швабраи нағз осонак ҳами хе мях ки бо ҳами кафелда хушрӯ будай ламинатам хушрӯвай беҳадам хе ҳама вай мерада. инами угалу курам тоза мекуна, любой тараф хоҳӣ мерава. баъд латаш ҳами тозаи хушрӯ мекуна. беҳад мана мақбул шуд. хай дари берунаш иҷа коридор ҳамха як коридори дароз мешава. аз инаи хонамон инаи хона ки дута хона дора. ҳар ди хонаҳош чи дора, диван дора. актоҷико махта заминда гудакода камтар қин шудестай хай
ин иҷада столи дарс тайёркунӣ дора барои кӯдако, иҷада камкамози дарс тайёр кардестиян. Инам хали китоб гирифтагимшо барои англисиро ёд гирифтан беҳад осонакай. Кадоме ки бихоҳа кӯдакош дар хона англисиро ёд гиранд, тамоми чиза ҳамха даже стрелка нишон додагиай ки кадомай чи элементарни чизое ки дар ҳами англисӣ ҳастай барои хона, барои инами либос, ина бинен тамоми чиз нишон додагиай. То даже ина мактаб, маълимара чӣ мегӯянд, ҳамаш ҳастай. Инам хали китоб барои кӯдакотон гирен дар бекоришон, ина зимистонда баъди дарс телефона кам метиҳемшону ҳамхе фақат ёдшон метиҳем. Ина хай Зайнаб кам бо дарси азбука вай кардестам, шай азбука ҳам менависа прописай. Инами учка гирифтам, тамошобинони азиз. Хай намедонам гуфтан ака оригиналай, нағзай, ай ҳамията учук гирифтам. Хай ҷайнам хай. Ҷода ҷои намоздан тамошобинон ки киртата нишон надоди дига материала хариде. Инам хай туника омадагиай духтаро. Ду парашам хали кругли омадагиай, оснӯша бинен. Оснӯш анам хай кушода. И стилам михелайда. Стили ки кушоди типа турецки ҳами киртоҳояй. Ё тайёруша ҳам мефурӯшанд, қимат меғалта тайёрша. Ира худат ки дузанда боши бо духтуш бесплатнияй. Инам хай мебия хушроакай. Пешакшам хай просто рули кадем даҳанша. Меша хали даҳани киртоҳои мардакӣ бор мешаку рубашко бори хали варадникдор хали накадамша. Наметовада таги сатр. Анам хали рули кадамша осонак. Баъди ҷада эзоршам гуфтам нишонтиём. Бисёр одамо пурсидан ки чӣ хали омадаге, ма ӯ сёмкам да ҳастай. Инам хай кушодакай. Кушода бурюкай э. Брючни. Инам хай тамошобинон. И хонаи дигаришам нишонтонтиём. Инам хай ваяй. Я дивани дига иҷа дора, кӯдако да ҳамиҷа хованд. Иҷада хай ноутбукшо мондагиай, ҳоли интернети вайфай гузарондагӣ нестем. Иҷадам хай шкафчик дора таги столаш. ҳоли вайфай хай насиб боша гузаронем барое ки нағзайда кӯдакорам ягон чи дарс тайёр кунанд, дарсҳои иҷара намедонам қиин боша. Ҳай батарея дора, иҷа отоплениёш кор мекуна зимистонда. Ҳамқай ки ягон қолин чи надора, кӯдакода ҷои хунук шава қиинтарай. Ози офтоби на тарафи хонаи моай гармакакай ҳаво. Ҳай ка хали тобистони гарм буриневу, хай ба ҳар ҳол нури офтоб ҳастай, хона хела гармтарай. Инам хай дӯстони азиз бо мо бошен. Баъд тамошобинони азиз савол додагӣ буданд. Ман саволро ҳамха ҷавоб додан гирам. Барои билет омадан савол доданд ки чанди гирифтем билетотона. Мо ба ай авиакасе ҳамун Ташкент ай ини узбеко гирифтем. Агар ки рейсои қазоқо қатъи мегирифтем вай арзонтар буд. Ждат накардем, барои ки як рӯз пешакӣ будай вай рейс бо я қариб через ден неву дурустпас да ҳами рейсои қазоқо хучом мешуд. Вай билетош $208 мешуд. Гуфтан доллар қатъи буге, хавай худшам ҳамун доллар қатъи фаҳмо меша. Ба узбекӣ намефаҳманд. Баъд мо $280 чанд доллари ғалтида, $85 ам хали ғалтид билетои мо. Айни кӯдако $250 ғалтид билетошон. Хай амиқар аз худи ака мисол билетай. Бо ҷода меспори анализи ковид меспори. Ваксинара намепурсану ковида мепурсан. Ковида мери худат айму пеши ҳамо чида аэропорда специально якта ҷо кадагиан анализ меспори. Айми то 2 сола кӯдак намеспора. Ай 2 сола боло ҳама анализ меспора. Я анализиш 180 сомони худмон анализ меспори ковид барои ковид. Баъд 4 соат пас ҷавобаш мешава, мегири, баъд самолёта мепари ё пагашда рейс дошта боши пешакӣ мегири бо хубай ки уҷо ҳамқа одам бисёрай. Баъд
успед яки накни талпаҳай бод савол дода буданд ки раҳо чӣ хелай рафтанда айдушанбе то ҳами Ташкента чанд соат омадем айдушанбе то ҳами Чкаловскам омадем 5 соат омадем бо Чкаловс я такси дига даштем хай вай шинос буд то ҳами масчора овардмон 1.5 соати дига да то масчора овардмон баъд ай масчо хай границара гузаштем гуфтанд маҳкама ё кушода ҳай граница бемалол ҳама мегзара ҳама гузаштестай мардум ҳами нишон метиҳанд хай паспорту чизушуна баъд ҳами анализи ковидам уҷода мепурсанд агар ваксина задагӣ бошӣ коғази ваксината нишон метӣ задагӣ набошӣ ҳамуҷода 120 сом монда анализ меспорӣ баъд мегзарӣ мери границаи тоҷикистона ва ӯзбекистон мегзара тоҷикистони худмони ай ӯзбекистон мепурсанд ай тоҷикистонам проверка мекунанд ҳамашао ай вайда ӯзбекистонда то ваксина худмон ки тоҷикистондаем ку ака ки дига давлат меша ку ӯзбекистон уҷода ваксинару ё ҳами ковида то нагиранд вай намекунанд киртара нав нигоҳ кардам вишил кардани то мондам ки тфош безевистодеста баъд то ҳамура наспорӣ намегзарӣ ҷавобшо ки сраза 20 минута меган баъд ки мисол вай боша манфӣ боша мегзарӣ манфӣ набоша меисти ман намемонанд гузаштан то гӯё бо Ташкента уҷа биромадем бисёр мо манмо накардан анализои гудакора тесте сипоридем вай кардем то Ташкента да 1.5 соати дига то Ташкента ё 1 соат буд ҳами обши 8 соата то Ташкента мерасӣ 8.5 соат ака ки да ҳаму граница 1.5 соат ман мешӣ ҳамурам бисёр ҳам меша ки бо 20 минут одам кам боша тез да анализа супорӣ тез да мегзарӣ меравӣ одам ки бисёр боша очирата камтар ждат мекунӣ мо бегаҳтарак буд уже одамам кам буд нағз хай спордем гузаштем то рафтемам Ташкент 1.5 соат мешада граница баъд ҳами қагӯё ки раҳи мо 8 соат гӯё ғалтид тамошобинон саволотон ҳамӣ буд гузаштани раҳу билету баъд анализ спорира савол доден ҳамашда ҷавоб додам дӯстони азиз то видеоҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошен худованд ҳамата нигаҳбон боша кадоме ки мисол дар комментария суханои нағз менависа ҳазор раҳмати калом барои просмотрорам ҳазор раҳмати калом барои ҳаматон ки дастгирӣ мекунен худованд ҳам аз ҳамаи шумо розӣ боша ки ҳар яки мо ҳамватанам ҳам мисол ҳар як мусалмон я дигариша дастгирӣ мекуна и бо як савобам ҳастай барои якдигар худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша то видеоҳои оянда ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عين